Бачо, ина я моли Ҳоҷи Қосим меган. Моли Ҳоҷи Қосим. Субҳоналлоҳ. Ҳамаш қушқоран. Я донаш чанд симай? Чанд симай донаш? Ин мод гӯспандам доран ё ҳамаш қушқоран? Субҳоналлоҳ. Э, донаш чанд симай қушқоро? Субҳоналлоҳ, гӯспандора би мега дар ғарм нест, дига қушқорора. Дар ноҳияи Рашт. Иш бо ахтакалаги. Сага бини. Барбос. Хеле шӯхӣ бизаби. Бачаҳако, тамошо кунед, ҳама ин меҳнатҳо барои шумо. Бефуроему интерес нашавад. Ой, бисмилла, бефуром. Моли зур. Ай шилмак мера, ай ҷо варданаш? Ҳар рӯз мебарам меорам. Шаҳраш мебарам. Айку, айку. Молик ҷоя ка? Мачо акия, ассалому алайкум. Ҳоҷи Қосим. Ҳоҷи Қосим. Ҳамаша қушқор бисёра. Шумо да хайра қарор намеш яқлан салон кунӣ. Хеле гирифтай. Не, барта гуфтам бес. Блокери, блокери тарид мега. Блокери. Не ки рӯзе меша. Я донаш чанд симай? А, усай ба худ ҳами 4000. Ҳами 4000. Я таш чанд кило менав? Да чанд қака ба шаҳр мерава? Я моҳ? То феврала? Худо қуввату бисяк. Ту гуфт.